ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо куртаҳои туркии паплина нишон диҳам. аз тарафи пажарка 10-12 дукони 196. биёед бинед контейнероям 196 контейнер. биёед бо аз наздик хитон нарх наво карда метавонед харидорӣ кунед. анами намуд паплинои тоза туркӣ омадагиай. то размери чандай? то размери 48. и тақрибан то 60 Узбекистон дуруст мебиёя. то 48 туркира размер доштиян ҳамаш. ба назар гиред ки то 60 Узбекистона 450 сомонӣ. ина бинед курто ҳар намудош аста. ино паплини турецкиан, ҳеҷ намешаванд. духтошонам чӣ хеле мебинед стилои туркӣ. ана инош пасон на горошек доранд. касое ки ҳамин намудора нағз мебинанд, марҳамат. остинош рақатча нишон метиҳем. бинед моделош беҳад бисёранд. ҳар намуде ки мехоҳед ҳаст. хости дилтон бо омада аз наздик интихоб карда харидорӣ намоед. ина бинед фасонои новинка кати духтаган. и бо материалаш ваяй чӣ халадок гарм намегирад. салқинак меистад. материалаш халадок. анаиям халадок. дигарош туркӣ. вай дигарош паплин. ана ин евростил. ана инаш бо фасон рангшам хушам тарзи духча бинед. доставка дорем. касе ки мехоҳад худаш омада харидорӣ куна. як бори дигар такрор мекунам. тарафи пажарка 10-12 196 контейнер биёед. ҳанам хеле либосои туркӣ фурӯхта мешава. паплинои беҳад хушрӯ. интихобаш васеяй. ҳар намуде ки мехоҳед ҳаста ями модело. ана иша бинед бо чӣ хел духтуш фасонай маҳкам мебиёяй ҷаш. ана ино рубашни платье рубашка. ана ин бо сиёҳош бадай. ана сиёҳшам хушрӯ. ямам нарха 450. и паплиноям ами нарх. ана иҷода хеле зиёда 450 бо арзон мекардиян. шумо аз наздик биёед бо хутон бинед. нарх наво карда харидорӣ кунед. ино чандиян? иноям ами нарх. ина ё паплиношон ғавзи хушрӯ ҳеҷ намешава. ина чӣ хеле гуфтум хеле зиёда интихобшон. ҳар як зане ки мебиёя боварӣ дорам ки ба хости дили худаш пайдо карда метавона. ҳозир аз ин тарафам аста туркӣ. иношам нишон метиҳам. анамин намудоям. анамино ҳамаш турецкӣ 450 сомон бо арзон мешавад. ана марҳамат. ана ин бо новинка. пешушам хе утюг омадагиай. остиношон резинка. ҳама ино размер доранд. метавонед ки интихоб кунед. иноям ами нарх 450. бо инаш фишифка дорад дидед. иҷода инчунин 650 сомонош астай. ино бо фирмашон нахстарак. духчунам материалошонам. чия материалош ира? дигар хибо паплин. евростил. диде и то размери чанда дора? то размери 40. ҳамун 60 вай 60 Узбекистон дуруст мебиёя. нархшон 650. ино 650 биган. вали шимерка. ина марҳамат. иҷода бо чанд аста аз амин моделои 650 сомон. ҳозир бо дигаришам нишон метиҳем.
ана инам 650 сомон. ба қад тамошо кунед. чақад духтуш фасон. тамом. иҷада инчунин ҳозир мехоҳам барои шумо шифонҳоро нишон диҳам. шифонотон чанд сом буд? 550 сомон. шифонҳоям размер доред, а? ана. ана ин фиолетовый алакай шифон сар меша ин тарафаш. ҳамаям ино шифонҳои туркӣ. платьёи тоза якум сорти турецкӣ. ана ин кабут чанд сомай ка хушрӯ? 450 сомона. ина паплина бинед. ино туркӣ. ин сафеда мазамина. ана ин сафедаш аст. размери калон дорад. ана баъд иҷада мо вечерний вариант барин, а? ана ино ҳаст. дуранг. чӣ ном дорад? гадензия фирма. ин чанд сом нархаш? 650 сомон. ина аз наздик нест. чиами пешакоша нишон диҳам. ина бинед чӣ қадar хушрӯ ҳамаш санҷои тоза. ина ино намеафтана? Не. арнатоне ду ранг дошта аз ин гадензио. иноям размерашон ҳаст. метавонед ки дархост кунед. ин тараф бошад ин шифонаи 550 сомона. ана ин тараф паплина. иноям паплинои хушрӯ. ана ино паплин 500 сомона. ин сиёҳам? ин 500 сомон буда бо арзон мешава. ира бинед. хушрӯ вечерний вариант. инашам нағз. аз ин ду ранг доред, а? аҷоиб нағз хушрӯ. ана ин серира магар мумкин боша хушрӯтарак нишон диҳед. аз ин сиёҳ ҳам аста? ин серира бинед 500 сомона. чӣ бо поёнаш хушрӯ кадагия. ана поёнашон хучон паплинои тоза туркӣ чӣ хеле гуфтам. ина остинакошон. ҳозир остинашонам нишон диҳам. мана ҳамаи ҳамино новинкаян. хеле бисёр омадаи борои нав. метавонед ки омада хитон бинед аз наздик. метавонед аз мо дархост кунед. доставка дорем. боварӣ дорам писандтон мебиёя. ҳам аз ҷиҳати сифат, ҳам аз ҷиҳати мисол ҳанамин намудошон. ин намуд куртон нест. хулоса дӯстони азиз саломат бошед. бо ҳамин видеои мо ҷамъ баст мешавад. хайр.